Компот, шоколад, меваги, даиджа хондестемо, беягон, катаги, кетчупая, термосая, баклажкай, кока-кола, модидестам даиджа, ози, чихола. Айота, Нестягом ахвол, чибаи хели шиштагием, ози бахархол, ама сатфои зайништияк, шикамои сен, медроем да фристайли тоджикимо, ранги шер. ما در دوشنبه نه در قرغن نه در غزمالی کوزی ما حضور داریم در زادروزی رالیک یعنی که ای دو در این روزی اصل شید کالون دو در جون همه وقت باشی پیون نه پیونه همه وقت باشی خرسان برای کی هم دو داری و با هموطن این همی جته رفت در زادروزی رالیک دو درم همه وقت ساق سلامت باشی تو در برم ҳазор раҳмат бародару барои табрикотон гап мезана қатитон додари кенҷакитон гапи чап айрӯи миллионай нав бист шидам гарени бад кардум ма ошиқи мухлис шидам мидо Ҳаман иштияк аёваи гуфтидов накил туғри агарчи ин накардак инсоф мара пропускат накард наки ҳаман иштияк ҳама хирди ай шастсеву ай шастияк ай шастияк яъне дар бар шастсе шастчор ҳеҷ вақт бародаро шумо натен дилтона озор барое ки дар бари шумо ҳаст ралик навик азия ҳамихе давометия алега кофияда راست میگه دودارای هم نویک هم رالیکش ما دا فرق نداره کیو کیو هم مخلصش منم با خدمت دارم یک تده تبا برادر راست نمیگم خیلی خودت گبزن رالیک دودار саховат шастияга шастсеву шастчорай рали зодруз дорад дар дасташ як туби анорай чақчақ дорад дар байни кругози ба ҳазур ин ҳамиҷа фристайл задестай ҳама чиста зур ин ҳамиҷа шиштаги серем кайф кардестем чиркем ин ҳамиҷа ҳама каса ҷамъе мози да циркем ҳама каса дилпирем мехонем репи тоҷикӣ мехонем барои шумо айбат ошиқӣ ошиқӣ ё ки намедонам иҷа зиқай касе ки бародарои ма аниқ ӯ бо ошиқанд намедонам барои чӣ зиқанд барои чӣ зодрузда барои чӣ намегзаронанд ин рӯзои зурда бас шид байни мо да алоқа рафта омад бас ки гирияи дуруға беҳуда бикӯдад да ёдорӣ мепурсидам 2 сол меша интизор мали шида акн хиёнат беҳисоб ошиқ шидай на ин ҳамиҷа акай алега ма мефаҳмонам ошиқӣ ира бо бареб намегирем номи касера мегирифт 3 сол пеш дар дили и я одам задам неш минус падвадидка минус сармоне диҷеи мохидка ҳеҷ гап не диҷе мемона минус ай сар парола намемона барои ҳами бародар навика ҳамаи аникай барои ки телефони мс навика ҳашта мехонем рост чортай маъне накардест чортай навик ишора кунен ишора вақти сафед нашида шавда сиёҳима чӣ суроғи ҳам кунем ки дига нести моҳима дига суншид роҳима ба худо кун паноҳима дига накун мара ки дига шидак силоҳима ҳашмишраи бидак бид ниятмон чӣ кор кунем ошноҷон ҳозир дар шикоятмон назати санг ма бихонам ғами ишқ маъбади ма ту бихон ошноҷон марҳамат қати ма мехалетун иштияк ғами ӯ духтарак боар ки мара киштак намедонам барои чӣ ман ирӯз шидам пиён намедонам ичи барои чӣ шидам намоён дар назари ӯ дига наметовам даю ту намедонам ӯ мара кадай хуб ё ки кори ганда намедонам и бача ози шишта фристайл задеста дар бораш дар поши курпач рост мега додарам камкам кардестай гум марам дар ин ҳол бошам хидма мекунам гум барои ки додари ма камака кайфош тарангай иҷа фарқ надорад дар пешаш ягон таргарангам нест охи ҳама додар акаву бародарай иҷа ралик навик наунам додарай фарқ надорад бilla боти дромабайн додарҷон хабки ёзикаҳан ҳама мекунам банд миссия ин авдрома чиста хондем ҳашта мара ӯ репер карда ки хидаш клубату гаштак ман ҳаёт масӯзон
тондо ҳаёти магирёна чокна айғами ура рӯзи нюхандам пиёно ҳаёти фонии ма куҷо шиди кон қучоқда ту хита дидайстай бугу кумада ку куҷода ту мегарди ма куҷодаем қатӣ киёем ту қатӣ ё бративу ма қатӣ бародароем Қати бародароша езиқае то олошиқ менола баёдию ҳатто даи шаби торик ҳатто даи шаби хирсанди даи шаби зод рӯзеши намихе ғаме дардае оҳае месӯзаву намедона чӣ бига фақат фарёд мекуна фақат ура нигоҳ мекуна ура ёд мекуна дига чизе ба хотириш намезана дӯстоша мега биё бирем балкон чизераи роска дӯстоша چیز روز کادو اوستوشا نمیدونم گپوشا نمیدونم عروسشا چی با تو خیدا کدی خطو نویک جون باید یا گپه میگفتم کی ای بی تو نمیبرومدم هیچ وقت برای کی مرا ازیا میگه نمیدونم برای همیقا باید سوزم قفیا دوامش اکای علیک نمیگم سلام علیک رفته دودارو مرا کدن زوادید مرا هیچ وقتی دودارو را نمیکنم پروردید برای کی مرا مشیق بدم یه وقتای کودکی میخواندم مخی بلا چوکنم مای زوختگی نمیدونم سرمده کجا بزنم یار Yavrum görüyoruz bir şey videolar oldu. Belki eserat agar çok başım. фақат далине